давоми 5 рӯз бозиҳои чемпионати минтақавии Осиёи Марказӣ оид ба бадминтон байни варзишгарони аз 13 то 17 сола дар қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ ҷараён гирифт. Рақобатҳо дар намудҳои даставӣ, ҷуфтӣ мардона ва занона, ҷуфти омехта ва инфиродӣ сурат гирифтанд. ҳар як мунтахаби бадминтон аз ду даста бозингарони то 15 сола ва то 17 сола ҳайати худро комил карда буданд. баъд аз анҷоми тамоми бозиҳо ва муайян кардани ғолибон, маросими пӯшидашавии чемпионати минтақавии Осиёи Марказӣ оид ба бадминтон сурат гирифт, ки дар он ноиби президенти Федератсияи байналмилалии бадминтон ва роҳбари Конфедератсияи бадминтони Осиё иштирок намуданд. ҳамзамон дар ин маросими пӯшидашавӣ қаҳрамони бозиҳои олимпии Рио 2016 ва ноиби раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш Дилшод Назаров низ иштирок намуда, ҳадаф аз баргузории мусобиқаи мазкурро ин дар рушди ин намуди варзиши олимпӣ, баланд бардоштани маҳорати бадминтонбозони ҷавон ва навраси кишвар маънидод намуданд. меҳмонон аз сату сифат ва ташкили чунин як мусобиқаи минтақавӣ изҳори қаноатмандӣ намуданд. Как мы видим, организаторы показали наивысший класс. Было все проведено на высшем уровне. Были приглашены руководители Азиатской конфедерации. Это председатель федерации Кабиракя провел очень большую работу по этому турниру. Был показан высочайший результат со стороны и таджикских спортсменов, и приезжих спортсменов. Надеемся, такие турниры будут проводиться еще в дальнейшем по всей Центральной Азии. мавриди зикр аст ки аксари мақомҳои ифтихориро бадминтонбозони кишварҳои Эрон, Қазоқистон ва Узбекистон ба даст оварданд. барои мунтахабҳои бадминтони Тоҷикистон ва Қирғизистон иштирок дар чунин мусобиқаҳо қадамҳои нахустин аст. варзишгарони тоҷик дар намуди ҷуфтӣ, ҷуфти омехта ва инфиродӣ ба гирифтани зинаҳои сеюм даст ёфтанд. ҳамзамон дар намуди ҷуфти духтарона бошад, барандаи нишони нуқраи чемпионат низ гардиданд. дар чемпионати Осиё аз намуди бадминтон ҷои сеюм ва дуюмро гирифтам. ҷои сеюм дар смешни ва ҷои дуюм дар пара гирифтам. мусобиқа хеле хуб гузашт, барои ман хеле маъқул шуд. дар мусобиқае ки тӯли 4 рӯз боз мегузарад, дар рақобати ҷуфтӣ ҷои сеюмро ишғол намудем. рақибонам ҳам бениҳоят сахт буданд ва мо кӯшиш кардем ки ҷои сеюмро ишғол кунем. ман хеле хурсандам ва дар оянда мехоҳам ки на танҳо ҷои сеюм, балки ҷойҳои дуюм ва якумро ишғол намуда парчами Тоҷикистонро баланд бардорам. бояд гуфт ки барои Федератсияи бадминтони Тоҷикистон ва ҳамзамон мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ташкили чунин чемпионати минтақавӣ оид ба бадминтон таҷрибаи нахустин буд, аммо бо вуҷуди он аз ҷониби намояндагони ин риштаи варзиши ҷаҳонӣ ва минтақавӣ баҳои баландро сазовор гардид, мегӯяд роҳбари Федератсияи бадминтони Тоҷикистон Кабир Ҷуразода. طبق گفتشنیدهایی که روز گذشته ما با راهبریتی کنفدراسیای بادمینتون آسیا انجام دادیم، با نظر داشتی سطح و صفت چهاربینی سال آینده نصیب است که ما چمپیوناتی آسیا را با اشتراک یک 50 کشور در دوشنبه تشکیل کنیم. لیکن برای این ما بعضی تدبیرهای باید انجام دهیم، بعضی همون رسمیات رو باید انجام داده کن. لیکن امیدوارم که سال آینده نیست ما یک چهاربینی با سطح بلندتر رو در پایتخت کشور عزیزم تاجیکستان دوشنبه برگزار میکنیم. бо ҳамин аввалин чемпионати минтақавии Осиёи Марказӣ оид ба бадминтон байни наврасон ва ҷавонон ба охир расид. аммо ҳадаф ва нақшаҳо ҳанӯз идома доранд ки он такмили ҳунари варзишгарони тоҷик, рушди бадминтон дар кишвар, баланд бардоштани дониш ва таҷрибаи мураббиён ва доварони тоҷик ва ҳамзамон дар ин миён иштироки пайвастаи онҳо дар мусобиқаҳои сатҳи осиёвию байналмилалӣ мебошад, ки дар ин самт мизбонӣ чунин як чемпионат дар Душанбе барои амалӣ гардидани ҳадафҳо такони ҷиддӣ бахшид.